ассалому алайкум дӯстони азизе ки ин лаҳза ҳамун як дона лайки бепул тана мегзорену канали мода обуна мешен. Бачаё ча ҳаматон хубин сӯзин саломататон верталёта иншоллоҳ қурби асъори милли имрӯз барои 27 сентябри соли равон 100 евро дар Русия 10,053 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Санкт-Петербург 9519 рубл, 100 евро дар Душанбе шаҳр 1164 сомонӣ. Салому алейкум бародаро бисёри шумо мепурсиде маз барои витилиго як одамое ки пӯстшу сафед мешава барои ҳавайвай курс леченияшда д таблетка истифода мебаре як маз иншааллоҳ ки сари вақт истифода баре бе эффекти хуб нишон метиҳад. Бисёр одамҳо истифода бурдаган таҷрибааш диган марҳамат кардем дар кор боша занг занед иншааллоҳ ба ҳама шаҳрҳо доставка мекунем. ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвонҷон 1102 сомонӣ. Як дона 5000 рубла дар Роҳатӣ 575 сомонӣ медоштам равон намекардам. Бонки Имон Интернешнл 1000 рубле 115 сомону 50 дирҳам. Курс ба хиёлам каме боло мерава. Душанбе Сити низ ҳамчунон дар назар гирифта шудааст 115 сомонӣ. Коммерсбанк имрӯзаи мо 1000 рубле 115 сомонӣ. Бисёри бародаро дархост карда будем ки ин рубл кай боло мерава рӯзҳои наздик иншаллоҳ. Тавҳидбанк 115 сомону 50 дирҳам. Як дона лайки бепула мегзорем анаки дар бонки Эсхата 115 сомонӣ. Бонки навбатӣ мо ва дигар бонкҳои имрӯза то 115 сомонӣ.